салому дуруди бепоён ба мардуми шарафманди сарбаланди тоҷикистони азизам. оиди гӯштини ноҳияи Темурмалик, шаҳрчаи Кангирти Бостонӣ чунин гуфтанӣ ҳастам: аҳсан ба ташкилкунандаҳои гӯштини миллии тоҷикӣ дар шаҳрчаи Кангирт, он сарварҳои ғамхору дилсӯзе ки ба мардум ин қадар ғамхорӣ мекунанд, ин қадар дилсӯзӣ мекунанд, ин қадар мехоҳанд ки мардуми тоҷик ҳамавақт варзишгар бошанд, ҳамавақт ватандӯст бошанд, ҳамавақт шукронаи ин ватану ин миллату ин давлату ин сарварҳои хиратманду ғамхорро кунанд. бояд кунемо, бояд шукрона кунем ки аз он рӯзҳои мудҳиш ба ин рӯзҳои биштосо Аллоҳи меҳрубон моро расонд. чӣ қадар мардум дар он ҷо хурсандӣ мекарданд. хоб як манзараи идона буд дар Кангирти Бостонӣ. чӣ қадар соҳибкоро дар он ҷо ғамхориву дилсӯзӣ мекарданд. аз он ҷо аз ҷумла бародарҳо нақшфо ки чӣ қадар он маъракаро обод мекарданд. аз ҳисоби соҳибкоро зиёда аз 10-12 дек ош мондагӣ буд ки ройгон мардум омада мисли идҳоворе хӯрда мерафтанд ва шукронаи ин давлату ин миллат мекарданд. шукронаи ин сулҳу субот мекарданд. мардум дар чеҳраи мардум як шукӯҳу шаҳомати идона буд. бовар кунем, дар он ҷо мо ка иштирок мекардем. дар он ҷо мо кам кам ба андеша мерафтем ки рӯзҳои гузаштаи мо чӣ буду, мо ба кадом рӯзҳо расидем. бовар ки як манзараи биштосо вақте ки варзишгаро дар он ҷо мисол гӯштин мегирифтанд, ҳар як соҳибкор ба як дили гарм ба вайҳо мисол пулҳо тақдим мекарданд, ба онҳо солимҳо мемонданд. солимҳо зиёда аз 20 шутур, даҳҳота автомобил. чӣ қадар бовар ки солимҳои бисёр и мототсиклу скутеру и велосипеду и чизҳое ки буданд. бениҳоят дар он ҷо аз духтаракҳои фикр мекунад 5 сола 6 сола то варзишгарони муваффақ буданд, дар он ҷо варзишгарӣ мекарданд. ин манзараро ман дидам, хеле болидаруҳ шидам. аҳсан ба ин бародаро, ба ин нафароне ки ин мусобиқаро ташкил карданд. дар ин мусобиқаи гӯштингирӣ аз тамоми дунё буд. аз Ӯзбекистони бародарӣ, аз Қирғизистон, аз Қазоқистон, умуман аз Россия, аз Чечня омада гӯштини миллии тоҷикиро мо муаррифӣ мекардем. ба инҳо аҳсан ба ин соҳибкорон. чӣ гуфтанӣ ҳастам? аллоҳи меҳрубон сафи ин соҳибкорони муваффақа дар тоҷикистони азизам аида зиёдатар кунад. аллоҳи меҳрубон чӣ муроду мақсаду орзуҳое доранд. бародарҳо нақшфо бисёр ғамхору дилсӯз аст. ҳамин ҳафтаҳои гармда нигаҳ мекунад ки ягон кас бояд ташна намонад дар ҳамон ҷо. чӣ қадар мисол ғамхорӣ мекардан, обҳо тақсим мекардан, чӣ қадар нигаҳ мекардан, чӣ қадар ин шербачаҳои ватан, чӣ қадар тартибу низом дар он ҷо. бениҳоят хурсанд ҳастам. чандин солҳо мешавад ки ман дар ин маъракаҳо набудам. барои чӣ набудам? барое ки дар хизмати падару модар будам, соҳибкор будам, кор мекардам. ман нав пенса биромадам, аки қати мардум мисол мерем суҳбатҳо мекунем, мерем иштирок мекунем. аҳсан ба ин соҳибкорони муваффақ нақшфо бародарҳо зиндаву сарбаланду хонобод бошанд. ҳама вақт дуогӯ ҳастам. ин бародарҳо соҳибуфо, худо нигаҳбонтун боша. шерои нари ватан зиндаву сарбаланду хонобод бошанд. ҳама вақт дуогӯ ҳастам. соҳибкорони муваффақ, бародарони қанду наботум, алиматуфо, гапто надорум. просто ман гап надорум ҳамин алиматуфода. чӣ қадар маблағҳои пулӣ тақдим мекунанд, чӣ қадар дастгирӣ мекунанд ин варзишгароро, чӣ қадар ин меҳмонҳоро
меҳмонҳое ки омадан ку аз дигар давлатҳо қазоқистон, ӯзбекистону туркманистону айд россия ва чечня иҷа чӣ қадар мо мардими мо меҳмоннавозанд омада ба онҳо тӯҳфа оли ба варзиш оли ба майдон набромада вайҳоро қатор модан ба вайҳо тӯҳфаҳо тақсим карданд чӣ қадар мардуми мисол меомадаги дилгар мешаванд ман фикр мекунам ки дар оянда тоҷикистон яке аз намудҳои варзиш пешсаф мешавад яке аз варзиш дар соҳаи варзиш пешсаф мешавад иншоалло ба амри худо дар соҳаи варзиш бо гаштаву баргашта меём ки тоҷикистони азизи мо муваффақ мешавад дар бораи туризм дар бораи ҷалб кардани туристҳо муваффақ сарбаланд мешаванд бовар куда бениҳоят шумо ку бародарони қандим аз рӯзҳои гузашта то ба имрӯз лентаи киноре муқоиса кунед ба хулоса бирорен фарду рӯзи қиёмат аллоҳи меҳрибон моро аз ин тоҷикистони бишосо пурсон мекунад фаҳмидӣ ин қадар пешрафту тараққӣ ин қадар хушиву хурсандӣ хиёл го ки фарду рӯзи қиёмат мо ба ин чизҳои худо додагӣ пурсида намешем бояд шукронаи ин ватану ин миллату ин сарзамини биштосову ин сарварҳои ғамхору дилсӯз кунем мо бояд ҷавононро мо бифаҳмонем ки мо кӣ будем камтар як 20 сол 30 сол пеш кӣ будем ҷангҳои шарманда ва имрӯз кӣ ҳастем ва дунё моро мешиносад ва дунё аз дигар давлатҳо мехоҳанд ки тоҷикистон биёянд дар инҷо мисол як рӯз ду рӯз саёҳат кунанд меҳмондӯстиву меҳмоннавозии тоҷикистонро мебинанд ку дилгумакшо мезананд мегӯянд ки тезтар бием мо бародарони ӯзбеко чунон ҳам меҳмондорӣ меҳмоннавозӣ на балки ӯзбеко тамоми меҳмонҳоро аз чечня қазоқистон россияро меҳмоннавозӣ карданд аҳсан ба ин соҳибкорони муваффақ боз ҳам такрор ба такрор мекунем ки шумо нақшуфо бародаро шумо бародаро соҳибфо шумо бародарони қандим алиматфо чӣ қадар ғамхору дилсӯзи ин ватану ин миллату ин сарзамини биштосо ҳастен шумо чӣ қадар ғамхор ба ин варзишгаро мекунен шумо чӣ қадар ғамхорӣ ба ин пирони кору мӯйсафедову барҷомондаҳо мекунен шуморо аллоҳи меҳрибон дар ҳифзу паноҳи худаш нигаҳбон бошад ғамхорӣ шумо ба ин миллату ба ин давлат мекунен соҳибкорони муваффақ аллоҳи меҳрибон ба шумо ғамхору муваффақ бошад барои ҳамин чӣ қадар хурсанд ҳастам оиди гӯштини кангирти бостонӣ иншоалло суханҳо мекунам барои ҳамин бояд шукронаи ин давлату ин миллат кунем ки фарду рӯзи қиёмат аз мо пурсида мешаванд касе ки аз ин давлату миллату ин сарзамини бишосо шукрона намекунад кур мешавад ин ҳамин қамак гуфтам рафтам бародарони қандим